салом бинандагони хабартиҷӣ. хатсайри вижа бо ибтикори шӯрои давлатии иттиҳодияи амрико ба дастгирии сафорати тоҷикистон дар имма роҳандозӣ шудааст. 5 май беш аз 100 шаҳрвандаи тоҷикистон шаби дирӯз аз Вашингтон ба ватан бозгардонида шуданд. хатсайри вижа бо ибтикори шӯрои давлатии иёлоти муттаҳидаи амрико ба дастгирии сафорати тоҷикистон дар имма роҳандозӣ шуд. инҷа хеле донишҷӯён бисёр буданд. имрӯз гуфтанд ки дар инстаграми худ ки бо дастгирии шӯрои амрико ва ҳукумати тоҷикистон мо иштирокчиёни тоҷикистони барномаҳои мубодилавӣ ва моро хуб истиқбол гирифтем ва инчунин мо барои бозгашти 20 шаҳрванди тоҷикистон ба душанбе ки бинобар бемории дунёгирӣ коронавирус аз оилаҳояшон дур шуданд кӯмак расондем. миёни бозгаштагон донишҷӯён низ буданд ки дар пайи паҳншавии коронавирус дар Америка дар монда буданд. ба хотири чораҳои пешгирикунандаи шаҳрвандони бозгаштаро ба муҳлати 2 ҳафта 14 рӯз дар карантин нигоҳ медоранд. интизор меравад ки тариқи ин хатсайр шаҳрвандони Америка ки дар Тоҷикистон кору фаъолият мекунанд ба ватанашон интиқол дода шаванд. ёдрас мешавем ки пас аз эълон шудани бемории сирояти коронавирус ҳамчун пандемия аксари кишварҳои ҷаҳон сарҳадҳои худро баста парвозҳои байналмилалиро қатъ карданд. дар ин росто бисёре аз шаҳрвандони Тоҷикистон аз ҷумла донишҷӯён дар ҳар гӯшаю канори дунё дармондаанд ва наметавонанд ба ватанашон баргарданд, чунки тоҷикистониён хеле тоҷикҳо бисёранд дар тамоми дунё, почти дар тамоми дунё ҳастанд. дар Америкаю, дар Японию, дар Китаю, дар ҳамаи ҷаҳон мондагианд. ҳозир вазъият вазбин аст ва ин вазъиятро худи одам метавонад сабук кунад. шумо бояд мишлениятонро бояд иваз кунед ки метавонед тоқат кунед. бузургон аз тоқат гуфтед. дӯстони азиз, барои ҳамон бачаҳои моро оварданд аз Америка ва худо хоҳад дар Россия рейс мешавад, аз Россия мераванд ба хонаводаёшон пеши зану фарзандон ва пеши модару падар. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзии мо. ҳатман нависед дар комментария.